мутобиқи протоколи оид ба масъалаи гурезаҳо ки 13 январи соли равон миёни вакилони ҳукумати ҷумҳурӣ ва иттиҳоди мухолифини тоҷик дар шаҳри Теҳрон ба имзо расидааст ва бо мақсади тақвияти кӯшишҳо оиди бо ихтиёри худ шоиста ва бехатар баргардонидани тамоми гурезагон шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ва муҳоҷирони иҷборӣ ба ҷойҳои муқимии зист ҳукумати кишвар 12 майи соли равон таҷдиди фаъолияти комиссияи муштаракро оиди масъалаҳои гурезаҳо ва муҳоҷирони иҷборӣ мувофиқи мақсад донист. ёдрас менамоем ки комиссияи мазкур ҳанӯз 19 апрели соли 1994 дар шаҳри Москва ҳини даври аввали музокироти тоҷикон таъсис гардида чанде пас бо иллатҳои гуногун фаъолияташ таъхир ёфт. тибқи қарори нави ҳукуматие ки ба масъалаи бозгашти гурезагон ва муҳоҷирони иҷборӣ бахшида шудааст, ба ҳар як оилаи баргаштаи ин қабил шаҳрвандони ҷумҳурӣ қарзи имтиёзнок дода мешавад. қарзи мазкур ба муддати 20 сол барои сохтмони манзил, харидани амволу чорво ба маблағи 100 000 рубл дода шуда, пардохти он бояд аз соли 4 гирифтанаш оғоз гардад. раисони вилояту шаҳру навоҳии кишвар ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурӣ супориши қатъӣ гирифтанд то ки дар мавриди озод намудани манзили ғайриқонунӣ ишғол гардида ва баргардонидани қитъаҳои замин ва амволи ба таври ғайриқонунӣ аз худ кардашудаи гурезагон ва муҳоҷирони иҷборӣ фаъолияти хешро пурзуру назаррас намоянд.